ҳама ва салом духтаро, хуш омадед ба канали ман. субҳи ҳамаи шумо ба шодӣ хурсандӣ бошад. имрӯз Москва анамихе барфи зиёд омадаги хеле ки дидесади беринанда раҳои тоза каросиян боз барф бисёр омада истодааст. имрӯз хестем ки хай худо ба шукр бачаҳо анча нах шуданд, лекин грипп шудам худам дарди гулӣ. Аммо мо намехе навбат кати грипп шуда он достем. Имрӯз хостам имрӯз завтрак ба сирники тайёр кунам. Инҷа мананда творог 9% 350 грамм, 2 дона тухм, ванилин, 3 чайные ложка маникрупа, сахар, орд. ҳамаша ҳамроҳ мекунем духтаро. ман бисёртар равған бо пухтагиша дӯст намедорам, барои ҳамин духобкава имрӯз мепазем. ана духтаро завтрак када шудем. усмон бози карос гуфти ҳамон гапо дилосер шуд, ғамо дур шуд. акун кори хонаи каран хушба наомдоз. шиштем ҳамин чанд усмон кати ман оли кофема то охиршо тамом накардиям. имрӯз бояд як бор хонаҳои уборка кунам. усмон куда ти? боз имрӯз чӣ кор мекунем? ҳозир бачаҳо аз мактаб мебиёд, ваҳои обед метиям, як бор бувама рафта хабар мегирам, боз ҳамин рӯз кӯчума мебурам. ҳамин хеле гапу кор инимо
Ты куда собираешь? دوستانی عزیز، من حاضر برآمدم خانه. بچه‌های مکتب آمد، обедовш тайёр карда додам. ҳозир буромадам аптека медарам. бас аз аптека буромада вамад боз дидам ва мерам. барф бисёр омадагӣ, роҳ гаштан мушкил. боз омада истодааст барфи майда. ҳаво хунук. имрӯз буромадам ахони бувам. майда тарафи хони худам рафта истодем. имрӯз аз саҳар бегонӣ шуд. ҳолям яхе барф борда истодааст. ҳозир магазин ва медаром. бо каматун хонанда барои бачаҳо ягон чизо мегирам. печению йогуртошон тамом шудагӣ буд. ана духтарам, ман уже магазин ба дар омадам. камтар барои бачаҳо майда чида та детский вайтер гифтосиям, харид каросиям. харитама кароштам. ҳозир камтара молочный продукта мекунем. баъд камтар овощи фрукти гирифтам инҷа. баъд беш йогурт мегирем. ана духтаро, ман хонава омадам. аз камераро хушрӯ монам ки наз дида шавад. аптека ва дар омадам. барои худам нахе золотая пластинка гирифтам. как миятни конфетбоин. гули худамам дар кадос кам-кам. таблетка фени буд гирифтам барои абдураҳмон. боз инҷанда се пачка салфетка гирифтам. бачаҳо сумкашба меанзад барои мактаб гирон рафтан. инҷа боз ман инҷа платочка сухои салфетка гирифтам. инҷа себ, банан, бодаринг, апелсин гирифтам. майонез гирифтам. Так, дальше боз инҷанда плёнка гирифтам пишевая, пергменти и фольга гирифтам. ман бутун эхе чизом тамом шудагӣ буд. барои бачаҳо чипс гирифтам. рӯзи ҷумъа пага мактаб оддих. ҳозир бачаҳо кино вибрат кардагӣ. ҳозир мешинем кино тамошо мекунем. боз инҷа йогурт гирифтам, питовая йогурт гирифтам. асосан барои бачаҳо харид карда будам. амхе чизои вай прикус мекардигошон тамом шуда буд. боз ман инҷа банхе вафли гирифтам як намуд. боз сир гирифтам барои салат кардан. боз банхе печенье с тёплым молоко гирифтам. обаяшка печенье ман бениҳоят бомазза. ҳар дафъа асамин мегирам. як пачна барни гирифтам. боз ман инҷанда кексик. боз ман инҷа медови
как این پیروگ با این این چیزهایی گرفتم دخترها. کنیم بچه ها کینو ویبرات کردگی حاضر میریم کینو تماشا میکنیم. دخترها با ما باشید. نوگانه های عزیز، من از خواستم اینجا کمتر برای بچه ها سوک تیار کنم. ناتورالنی فروکت که اساساً برای بچه ها من از مگزین سوک خریداری نمی کنم بسیار. بعضی حالت ها میشد که تمدنی سوک یا که سوک های مایده میخریم، لیکن عموما بسیاری وقت من از همین سوکی دمشنی استفاده میبرم برای بچه ها تیار میکنم. من در این стол فقط амихе согнажималка, мясорубка, блендерома мемонам аз ҳисоби ки кухни мо майда. барои ми агар ягон чиз тайёр мекарда бошам инҷава бо вай мясорубкаи блендерома вай тарафа боли стол мегирам, баъд инҷа тайёр мекунам. ҳозир духтарҳо инҷа манада 3 дона апелсин, 1 дона себ, 1 дона сабзи тоза кардам. ҳозир мебинем аз ҳаме қадар фрукти ба мо чӣ қадар сог метиҳад. сока гузонда шудам аз 3 дона апелсин, 1 дона себ, боз 1 дона морковка, 650 мг сок ҷудо шуд. мана меқадар акборо хӯдани бачаҳо бас мекунад. ана мехе сокнажималки ман аз фирми Сиарлет, ина ман 4 сол пеш харида будам. дошташ нағз буромад. ин пеш ки пластмассовиша гирифта будам. вая амихе як маротиба морковка гузондам, вайрон шуд, дошт дода натонист. баъд аз ҳамин нижвейкадораш гирифта будам. ман ин 4 сол аст ки ман ина паштигоим через ден истифода мебарам. качестваш нағз буромад. ана духтарҳо соки мо тайёр шуд. ҳозир ин шаб рӯзи ҷумъа пагоҳ мактаб хатной бачаҳова кино вибрат кардагӣ. абубакр алкай светои комнатаи кушта тайёр шудагӣ. абубакр какие кино вы выбрали? Что? Мир юрского периода. Ну, короче, анамин кинои инҳо ждат кардаги буд. ҳозир амин кадом канал сар кард. ин шаб анами хе када ҳозир одих када дам мегирим духтаро. боз инҷанда бачаҳова чипс, ман худам боз як лимончой тайёр мекунам. духтаро, ман дар инҷо бо шумо хайри хуш мекунам. умедворам ки шумо дастгирӣ мекунед. мондани лайк, комментарий нависидан, подписатсия карданро фаромӯш накунед. хайр боқӣ дар паноҳи худованд хона обод бошед.